ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони Сомонаи Савдо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор хонаҳо ва заминҳо ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дам замин, мошин, хона, квартира, техника, аппаратҳо боша, агар дар ҳамин WhatsApp 9997 рӯй кунем, суратоша рекламаш мекунем, фурӯштам мегузорем. ирӯз 17 августи соли 2024 1000 рубл 118 сомону 50 дирам ба Сомонаи Савдо ТВ хушомадед. ирӯза наворда ҳастай. аз шаҳри Норак квартира, аз Душанбеву Хуҷанд квартира, аз шаҳри Турсунзода квартира, аз Хурусон замини фурӯшӣ, аз Ваҳдати Ҳисору Душанбе ва Регар ва дигар ҷои Турсун баҳришон беҳтарин хонаҳо тамошо кунед бо диққат. аз шаҳри Тузам ҳастай. дӯстон азиз, аз Рӯдаки, ноҳияи Рӯдаки ҳам ҳастай. хулас то охир тамошо кунед. ба хотири пешрафти ҳамин канали ҳамин Савдо ТВ меҳнатҳоро қадр кунед. по-братски наворда лайкҳоро занед, дар канал подписатсия кунед. бовар дорем ягон мошинаи хонаҳаи квартира арзон меёбед. бачаҳо азиз, эълона сар мекунед. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва Московски област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марама занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон дорен, ҳуҷҷатотон тамом шудагай, ба компанияи акаи Ҷамолиддин муроҷиат кунед. 8 сола стаҷи корӣ дора акамон. дар ҳарди WhatsApp аз номи канали Савдо ТВ занг зада масъала кунед. бачаҳо азиз, мошинои хуби замонавӣ, комфортни бо шароитҳои беҳтарин шуморо аз ҷои ҷист мегиранд. соҳу саломат худо хоҳад границаро мегузаронанд. ина занг занед, касоне ки ҳуҷҷатотон тамом шудагай, акамон худо хоҳад шуморо кӯмак мекунад. 24 соат акаи Ҷамолиддин дар хизмати шумо. дӯстони азиз, дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯши имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки дар ноҳияи Хурусон, ҷамоати айни деҳаи Гулистони 3 дар хона масоати 6 сутиха бо нархи 180 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ремонтҳои хона чӣ хеле мебинем, бад нестай, об светам дора. состоянии хона зури бад. барои дигар хонаҳо боз фундаменту рехтагии тайёраи хонаи замонавӣ, мактаб, масҷид, мағоза наздикай мегам медпункт ҳастанд. хулоси гап сохтеса медпунка. ҳоҷатхона ба ният дорад. кӯли ситонага барои обам ҳастай. 3 хона сохтиянд. далши боз барои дигар хонаҳо фундамент рехтагӣ. ноҳияи Хурусон, ҷамоати айни деҳаи Гулистони 3 180 000 бо муомилаи хубам дорад. дӯстон азиз, ина марамат аз номи канали Савдо ТВ занг зарем, бо ягон сум арзонтон мекунам. бачаҳо азиз, зангат кард чахчах карда бигиред. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Хурусон, ҷамоати айни деҳаи Гулистони 3 хона масоати 16 сутиха. ҳамишам ҳамун тарафҳои ноҳияи Хурусон дар қарор дорад. 120 000 мегам. бо маълумоти пурашам рақамҳои 4067 занг занед. 120 бо муомилаи хубам дорад. об свет доштааст. хонаҳо без ремонт. мактаб, масҷид, мағозаҳо пешта ҳастай. медпунка сохтестиянд. муомилаи хубам мекунем. 120 бо савдо мешавад. омада бинед, мега маъқул бошад харидорӣ кунед. документошам мақсад ба номтон мегузаронем. хулас хонара срочно бояд ба 120 000 савдо карда шавад. дӯстон, лайкҳоро занед, дар канал подписатсия кунед. аз души дар комментарӣ нависед аз куҷо то чанд сума хона дар корай. навори баъдина тамошо кунед. бачаҳо азиз, мегзарем ба сеюмин эълони ирӯза. замини фурӯшӣ ҳастае, ки дар ноҳияи Рӯдаки айнида қарор дорад. 4 сутих масоат 168 000 сомонӣ. гирдвана ҳаққи ҳамсояи зиндагӣ дорад. мақсад 4 сутиха мега айдуруни ҳавлим ҷудо кардан метиём. раҳи аддениям метиём ша мега раҳи дарвоза. хулас замин ҳамин қапролима дорад, ки документ кардан дар корай. пули документ кунӣ нестай. ма бояд туй кунам мега. саросимаи бадам
кредит هم دادن میتونم 50%. مقصد 160,000 اما 80,000 شبتیان مقصد پیشکی 80 تا بود دالچی هر ماه هم میسپرن و هیچ کدن که همون نفرای خریدار زنگ زدن مرا نه. میگذاریم با چهارمین خانه فروشی. خانه فروشی است که نزدیک حولگی در شهر حصار جماعت میرزا رسولزاده دهه روشن دیلان در قرار دارد. 20 سوتیخ مساحت دارد. همین که ما معلومات پر اوید خانه ها نگرفتیم، همین که سوال داریم مقصد جواب نداد در واتساپ. همین سه کامنت گفتیم با خودتون در همین رقم‌های دستی 14 که واتساپ 7221 زنگ زنین. $250,000 میگن. شهر حصار جماعت میرزا رسولزاده دهه روشن دیلان 20 سوتیخ مساحت انایی را میگیرن 4-5 участка میکنین اکاودارا اینا مرمت بگیرنش بهترین جو. دو مکتب هسته پیشتر میگه یک تاش تو صنفی نهای یک تای دیگه تو صنفی 11 همش نزدیکن. آدمایی که خریداری نیستن التماس بیهوده زنگ نزنین. پروسا 20 سوتیخ های 5 نفر اکاودار بهترین میشن میگیرن участка جدا کده. همیدون عینی حال به نهایت участка قیمتش نگه. همین واریانت بهترین میشود. درختو کلان جای آبی زور کسی میگیره فکر میکنم 5 участкаш میکنه زندگی میکنه اکاودارو همسایش ده. اینا خلاص گپ زیاد نمیکنیم. رقمای 7221 یا که 14 دستی اینومی کانال ما سعودو تیوی زنگ زنیم با خداخواست کتون میکنم. $250,000 جای آبی مقصد شرایط های خوبی زمانوی همه طرفه پرابلما ندارستون عزیز. زنگات که چخ کده بگیرین شا. میگذاریم با پنجمین خانه فروشی. خانه فروشی است که نزدیک حولگی در شهر دوشنبه ناحیه شاه منصور کالخوزی روسیه در قرار دارد. کوچه یکمی مایدا مساحت 10 سوتی 7 در خانه نقشه با مصلحت میگن معامله خوب خلاص داره. داکومنتوش 100% سعودو در نزد همه خانه. با تلفن سعودو نکنین. رقم 917 50 79 65 اینومی کانال سعودو تیوی زنگ زنین یا که واتساپ شون 0055 24 ساعت میتونین مراجعه کده از حال احوال خونه خبردار شین. این همه سستیانی برادر عزیز نرخ گفتن زنگ زنن مصلحت میکنیم. دوشنبه ناحیه شاه منصور کالخوزی روسیه کوچه یکمی مای. این هم مرحمت دوستان کسانی که خریدار هستین همون نفرو از نام کانال ما سعودو تیوی زنگ زنین. همجا رکلامچای مای داکای اپاشکا اویدی فابلی گابزای اینا تماشا کنین. سلام علیکم دخترای عزیز. امروز شما را باز به پیج افروز شناس میکنم که بسیاریتون میشناسین. پیج افروز رو به دایرکتری شرکتی فابلیک میباشه که در تگش اوجره گویم که از 2000 انسان زیاد کار میکنن. دخترای عزیز شما را اگر رجیستراسیون کنین شما را پیج افروز یاردم میته که با دایرکتری برسین. هر یک معاش شما 20,000 شوه. هر یک کاتالوگ 20,000 تومان شما میگیرین. فهمیدین کار خیلی نداره. کار در خانه ششته مثال همین پروستا یک شناس و یک خشت بروی انگای خط رجیستراسیون میکنی مسئولاتشون دکسا میگیرین توصیه میتین یگون کس دیو که برای خانه تختونه میخرین بال جمع میکنین و بالاتون وابشه نمیسوزه. این همیشه شما با قله های بلند میرسین. انشالله رنگ اپای دلافروز روبینوی دایرکتر میشوین. انشالله بدروین پروفیلش بنویسین подписаться کنین از کار پشیمون نمیشوین انشالله. میگذاریم با ششمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که یک کمناتا کوارتیرا در 4 اتاج 35 متر کвадрат نی райони 34 микрорайон да қарор дорад. улица Главной дороги да қарор дорад. шаҳри Хуҷанд, улица Главной дороги. хулас занг занен 240,000 мега бо муомилаи хубам дорад. ин ҳамин ҳолат ин ҳамин састияни 240,000 мефурӯшаш касоне ки мегира ина марама занг чахчаҳ WhatsApp 38 80 занг занен. наздики магазин, мактаб, садик ҳамин тарафо наздикам. хулас мегам ҷо маълумоти пурра телефон ёки WhatsApp шон 38 80. ина дӯстон касоне ки харидор аз ҳамин тарафо ина чахчах ка бигирен шава. ба хотири меҳнати Саудо ТВ барои шумо ҳаракат мекунем ки хонаҳо, заминҳо, квартиру арзон навор кунем. шумо дастгира фаромӯш накунед.
лайк подписка сара фақат бизанед бача азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки секомната квартира, якум этажда 70 метри квадратни, ноҳияи рӯдакӣ 155,000 сомонӣ. ана бачаҳо тамошо кунед. шумо дар 155,000 сом ана ҳамин квартира чи метонен бихарем бачаҳо. секомната квартира, якум этаж 70 метри квадратни. хона дар ноҳияи рӯдакӣ камтарак ремонт хона дора. камтар не конкретни тамошо кунед бародаи азиз. занг занен боз муомилаи хубам мекунанд ша. ҳамин рақамҳои WhatsApp 6767 айнуми мо канали Саудо ТВ зангават кард чахчах карда бигирен ша. чизе дар шумо бошад, заминай, хонаҳай, мошинай, квартирай, техника аппаратҳо дар WhatsApp дар аввали навор мондагиай видеонавор карда ёки суратҳои тоза гирифта рӯи кунед рекламаи гузара карда фурӯша мегзорем. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки яккомната квартира дар якум этаж 38 метри квадратни, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. ишам 155,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. срочна якхонага метонен духонагаш кунен, мақсад 38 метри квадратӣ. духонага када беҳтарин зиндагӣ ина марамат. поёни корвон назди пост мега обсвети шаҳрӣ дорад. яккомнатни метонен дукомата кунен. 155 бо муомилаи хубам дора. ина успет карда бигирен ша. фақат дар ҳамин канали Саудо ТВ ҳаракат мекунем ки ҳамин хели заминҳо квартираҳои арзон навор кунем. бачакҳое ки аз ғарибӣ тамошо мекунанд, хулас ина баҳри шумо беҳтарин хонаҳо ва квартираҳои арзон навор карда истем азиз. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки яккомната квартира дар якум этаж, шаҳри Норак, кӯчаи Шамсуллоев 15 қарор дорад. 220,000 сомонӣ бо фурӯхта яъне ки савдо карда мешавад. бо нархи 220,000 муомила дора. рақамҳои 9999 ина зангатка. хона бо тамоми шароитҳои хуби замонавӣ, тамоми санъат шиқати ремонт карда камон. просто сумшон дар кор буда савдош мекуна. 220,000 хели нарх тембули буд дар Норак намеёем. бачакҳои Норак ҳамҷо ҳастен. лайкҳоро занен. дар таги комментария нависен ки мо бачаҳои Норак тамошо кардасем. шумораи бачакҳои Норак зиёд бошад дар амо наворои мо. мақсад мо далши аз Норак зиёдтар навор мекунем. марамат нависен. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигӣ секомната масоҳати 10 сотиха, ноҳияи шаҳри Туз, райони Аткормада қарор доштааст ки бо нархи 180,000 сомонӣ савдо карда мешавад. инами састияни инами ремонт кардиян далши хулас касе ки мегирад худаш ба худ дил ремонт мекунен, абои мезанен, зиндагӣ мекунен. ҷои обӣ, агароти калон, 10 сотих масоҳати беҳад калон, се комнатаи фасон, ноҳияи шаҳри Туз, райони Аткорма 180,000 инами дом хулас савдо мешавад. Аткорма деҳаи Гулистони дахарор доштааст. 10 сотих масоҳат дора. маълумоти пураша рақамҳои WhatsApp 6186 да муроҷиат карда бигирен ша. мегзарем ба 11-мин хонаи фурӯшӣ. ана хона мана хона. фақат наген ки Саудо ТВ и хели хонаҳоро аз куҷо меёбен. фақат рӯимон мекунам бачаҳо, рӯимон мекунам, мо рекламаш мекунем. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигӣ дукомната масоҳати 3.5 сотиха, шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз дар деҳаи Уртабуз қарор дорад. 160,000 сомонӣ ана ҳамин хонара шумо чӣ метонед бихарен. хоҳишай ҳамаи хонафурӯшо камтар инсоф ҳам бикунен. мардуми ғариб дар ҳамун таги комментария фақат менависанд ки и хел қимати бад нархора на ранги ҳама акамон ҳамин қарзон кунен ва тез савдо шавоқӣ. хона дар деҳаи Уртабуз қарор дорад, назди мактаб ва магазин таксиҳо.
хонаи барои зиндагӣ кардан тайёра мега. Бо кирпич хонаро вардоштиянд. Сохта шудагиаш иборат аз 2 ҳуҷра, 3.5 сотих замин, баня ва ҳоҷатхона. Ошхона ҳаста, гирди хона забор ва дарвоза задагӣ, свет доимӣ, обш мега 7 соат меяд. 12ҳам хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳаста ки назди ҳавлигӣ дукомната масоати 1 сотиха. 1 сотих масоат дорад. шаҳр Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Намангонда қарор доштааст. Намангон 59 ада қарор дорад. 310,000 сомонӣ бо муомилаи хубам мекунанд. 1313 ватсап шунай айнуми канали мо Саудо ТВ занг занед. Душанбе, кӯчаи Намангон 59 ада қарор дорад. 310,000 ремонтои хона бад нест. ҳолати беҳтаринда қарор дорад. Ина хона мана хона. Касоне ки хоҳиш кардед аз Душанбе арзонтарша заминиша набор кунед. Хай простаки ами 1 сотих будааст.